Рости гап гӯям ки дами замонавии ҳозира бисёр шудагие ки қарз кати мехоҳанд ки зиндагии ягон проблемаҳои мисол хонагию саломатӣ мехоҳанд ба қарз гиранд, намешава бе қарз. Бара аму как-то вот чӣ бигӯм ҳаракат мекунанд ки кор кунанд, ну не ки аминам мисол ки пулдори кама намерасад масалан. ҳаракат мекунам ки бисёртар кор кунам, бе қарз кор кунам. Корам зиёд мекунам, анди соата шаву, яки қарз кати зиндагӣ намекунам. ҳар як одам принцип дорад. Одамое ки одат кардаанд қарз мегиранд, одамое ҳастанд ки принципи худашон кати бе қарзам мушкилошон ҳал мекунанд. Тосам ки ихтиёр худашон бояд. Бе қарз намешавад. Бештар барои чӣ қарз мегиранд? барои ҳар проблемаи худ масалан мегирам. Кам қарзро медиҳам. Шумо ҳам қарз гирифтагӣ ҳастед? Албатта бе қарз намешавад. Барои чӣ гирифта будед? Барои ҳал кардани мушкилот? ҳал кардани мушкилоти ремонт масалан гирифтагӣ. Таъмири хона. Мо ҳозираш мода нест дар оилаи мо қарз. Хай намедонам, мумкин ҳаст оилае ки қарз қади зиндагӣ мекунад, камбинзоатан. Мумкин оилае ҳаст ки шароиташ нағзай. Хай ҳозира дар Тоҷикистони мо ягон камбудӣ надора. Ки зиндагӣ пастию баландӣ зиёд дора. Мешавад лаҳзаҳое ки дорӣ, мешавад лаҳзаҳое ки надорӣ. Дар вақти надоштанат ягон чизи лозим мешавад та зиндагӣ. Маҷбур ки ягон кас қарз кунӣ бигирӣ. Баъд бо маҷбури ӯ қарза бо буканӣ бити. Барои зиндагӣ пастию баландӣ дора. Бе қарз намешавад. Вабше. Худатон қарз гирифтагӣ ҳастед ё буданд ҳолатҳое ки? ҳо. Бале бисёр ҳолатҳо буд ки мо мақсад мо студент ки ҳастем, донишҷӯ ки ҳастем, мешуд лаҳзаҳое ки қарз мегирифтем, дарс норасои маблағ буд. Баъд мегирифтем қарз ай ҳамкурсо бо бармегардондем. Мешава никак намешава. Туда может нашава, ма ҳеҷ қарздор нестам, мешава. Ман нашудагай. Ман то қарз нагирам намешава. бисёртар дар обороти бизнеса мегирам. Пул намеёвам, ба хай қарз мегирам, оборот метиҳам, бо қарзро наметиҳам. Аслан хай дар зиндагӣ намегирам. Барои рӯзгор. Хай пули калона барои қарзи оборот мегирам, тамом. Тараки бе қарз зиндагӣ кунӣ, барои чӣ ки мегӯянд ки қарз метиҳӣ, баъд мисли ки дар ами кифтат вая санга. Бара аму на я сарта бардошта мешава, на я салом алейк мешава. Изо мекашӣ. Шумо қарз гирифтагӣ ҳастед худатон? Никогда, если мелочи айдадам. Банк никогда. Ҳеҷ вақт. Барои чӣ ки медонам ки ин кори мисол хатарнок аст, ин чизи ответствен аст. Ин чизе ки масалан на хобат мебарад, на дилит ором мешава. Масалан ки ҳози ман пулаша метиҳам, а пагаба ман ба мисол намешад. Ай банк зан мезанам ку шумо қарз дорин. Ана баъд медавӣ қарз мегирӣ. Бояд гирӣ ки погашение банка кунӣ. Ба фикри ман ҳамин хел аст. Но желательно гирифтан дар кор нест.